тамошобино и аввали видео ай ҳами рӯзай ай 15 май неки ҳози давоми видео 14 май ҳози чӣ гуфтаниём бахшиши зиёд ки конкурс дуруст шид нашидестай беҳад проблемаи вазбин дошт ки фаромарз набуд. Бе фаромарз конкурс намешид, барое ки ман программа қати кор карда наметонам. Фаромарзаму рандомна вибратсия метонистак. Фаромарзам чӣ хеле медонед дар ин дахона набуд, қишлоқ рафта буд. Бовар кунед шаб Фаруха гуфтум ки сар саат 4 қати роишка гуфтум. Саат 5 қати да такси суворш кадай роиш кадай кулчаву ҳавлош қати расид омад. Ана имрӯз точно бозӣ мешава. Имрӯз точно бозӣ мешава. Барои мебояд бурдга бахшиш ки хай гам хешид. Ма дар назар нагирифтам ки бе фаромарз конкурс намешава. Ҳамрӯз чӣ шида буд? Ид мерам гуфт, як рӯз пеша ки рафт, бояд рӯзи ид конкурс ҷамъбаст мешид. Хай насиб имрӯз ҷамъбаст мешава. Фаъол набудане ки одамо як канал 800 чанд буд, даже 1000 нашид. Хачигунтонак комментарио 7000 ана ки 200 подписчик даже наомадаги. Подписчикои ҷа учукуни омадам да ёдум расид. Чи конкурси ана тило, он конкурсро ҷамъбаст кунам. Тамом як конкурси дигар дорам, ам хеле бесплатне, тамом 10 бор мегум, тамом дигар намекунам, бо бук меган, вам хеле мешава. Короче, конкурси чалла ва тило наметчум чи. Билетотона ҳамин рӯз ин конкурса ҷамъбаст кунам, айпага мепечонем, тамом. Билетора мепечонем, конкурса насиб рӯзша муайян мекунем. Билет печони ам як рӯз, ма агар сахт кор кунам, ам ним рӯз дам, як рӯз дам мекунам, агар хай ба ҳазур кунам, як 2 рӯз мекаша. Конкурси тангаву тилорам ҷамъбаст мекунем. Тамошобино барои ки ва бисёр нависеса, на самом деле ай охири март сар шуда буд. Нигоҳ кунед чанд вақт рафт. Барои ки билет сус рафта буд, ман дар ягон ҷо реклама заказ накарда будам. Баъд ҷиная занак яктон ҳақорат рӯй кадай ма. Аввал дар комментариҳо навис, гуфтум ҳо, тамошобино дар комментариҳо тар нависа умр заҳри танат шава, ай шуди конкурс дастархонтат пур кади чунчи. Ки оли ма пули конкурса ай картаи Сбербанки снимат караги нестум. Инами ҳози чекора рӯй мекунем дар канали Теҷи Аминка. Вай пулора рӯй мекунам. Ана хай бо комментар шаяд ша удалит кардам, бо навис мур ба амирзод карочи хурди пури конкурса. Хай майли хуб кардам навистим дигар. Наши дилш тоқат накард, тамошобино даличка навис, нигоҳ кунам чанд сум гуфтам расход кадай дита ба фикрам билет харидага 1 соат пурспос кадага и роста и друга и чия 600 рубл да дита билет харидага и дига ой дунёра кадай ба медиам 600 рублш хай ҳақ дора, барои ки хай мисол пул додага не ки хай тоқат ка ман гуфтам конкурс намешава, мегуфтум шумо мегуфтед о фиреб кади пула хурди, ман метонам бигум ки намешава конкурс, тамом нависе 300 рублтон рӯй мекунам. Неки ма конкурс у каратам дер шуда буд, када будам, и каратам мекунам. Рамазон буд, хай гуфтем рамазон да накунем лотарея. Насиб ма амир зайпай кон передача бояд барам, передачара мебарам. Ана баъд миём и конкурса ҷамъбаст мекунам, баъд билетои вай рӯ сар мекунам, мепечонам, резинка мекунам. Барабанша алакай оҷи пурсим кайда свобод мебошам мегирам. Так что инам хеле дӯстони азиз, у одамо ки ҳақорат мекунед, настан гиред ҳақорат омада дахл надорам, ма парво надорам, чизе менависен нависен. Ма ба ягон видеоча мекунам, комментариҳои ҳақоратиро ҷамъ карда одамо да интерес намехонам. тамошобино инами аккаунт миллион та ҳақорат дорам. Ма гуфтум 2 билет харида, як билет 300 рубл харидаги буда. Пешай харидам бо апай хозя чӣ хеле билет харим, и роста ира роиш кардагим, бозира роиш кардагим ки бина ин фиреб неста, ба дили ба қувват харим. Хай на номеро ами даниёи шумо да Сбербанки Теҷи Аминка барса, бале ози нависта, бози ҳамун билет катия навистам. Ина партофтум. Нусратуллоева сайёра будай. Билети 502. Ина рақамои телефонош. Кай и партофта боша 26 март. Хай қариб 2 моҳ меша ҳамин таифта. Не ки ҳамура метони ку хусру пурси. И яктон комментария нависагия. Имина ҳами аккаунт мада яктон комментария ҳақорат наметун чи мур айшот каё хурди да комментариом короче. И тарикади айшоти конкурс хурди
короче фиребгар бо нависа худо бизанад дурӯғгӯй ҳарохӯр ғариборо сумоша мехӯри ҳалол мехӯри ай даҳан бинед бурӯй заҳри танат шава барои чи видеора кардам барои ки ту хай наменависӣ ки одам конкурс кая чӣ хеши чӣ хе намешава и чӣ шид масалан Нусратуллоева сайёра 300 рубли ты қати нахоҳ ки 300 рубли ты қати ма дастархон кунам ма яте дигаш наста дастархон ҳеч надора короче бисёр катагӣ мекунӣ и харидум у харидум и харидум у харидум мара шумо мебинед ҳамун видео ягон чи осмонӣ ма намегӯм ки ма торти 7 этажа харидум ягон чи дигар ки ма дар видео нишон надем чизе харидум дар видео ҳамун чи дастари дастархон мондагим зиёдтӣ ма намондам. Так что хай чиқай дорем ҳамун қа мемонем мо ак наметонем ки мо тамоми дунёро бирем дар дастархон мамонем ки шумо бине хай тамошобинои Нусратуллоева сайёрада салом бигем конкурсда бибрай нави Нусратуллоева сайёра 500 дигим билет ҳеч наметонам 300 рубльша роиш мекунам агар бибра набрам 300 рубльшам роиш намекунам. салом дӯстони азиз имрӯз 14 май саҳар қадима хоҳарам гуфт биёем ҳамсоя қати фоҷиҳахонии хонаам бачаак бирем рафтем уҷа вай ранги гуфти ҳамун занта гардану қатардора безихо рафта чӣ кард хонаи ба ё рафтем бо хоҳар мегарафтем келин бинӣ ким гиҷои дига хай бо келин да ҳамҷае вообще ҳайдгул мерафтем келини узбекаби наози мерем ака неҷа хонаи ҳамсоя бишти хонаи моа территория ним шайхдам буд арш биёра Focus, Mox. Focus. Gal Sicília, não adorei. Focus. Mox. Mox. ما قد شرف طرف 112 گردک اومدیم خانه شیناس دوستی قدردان دیدیم راست برا انا اجازه ای شرف مروژنی گفته استه چی میریم سعودت شرف ده مروژنه میگیرم مروژنه لباسش شرف پوشید دیم روز уже دیچه باشه خانه فروشی تموم شد یکم روز نپوشیده بودیکو بعد دیوای ما میریم خانه دل سوید گردک سهر ما کجا رفتیم تموم شد نگفتم راست день рождения я думаю скромный день рождения рай калон ҳастан ки мактуб бибам доду домо буроем ки ҷам офтовай инам тарахча куҷо мебурда бошам она ча хонаи нав сохтася ма баланд пӯшидам чӣ дадум раси я подписчик насам шлёпкои ту 35 сомон да бузури регар я 20 тарои ки ман даиҷа фурӯшам даиҷа арзон 280 сомон ами прозрачнянку турки инстаграм страница бихари 300 сомон а бозор хари 280 не ки ман бозор харидам 300 сомон баъд хеле простояко нестам охи ман даи наму дига бисер буд ама маъқул буд як размери ман надошта интернет магазин ба ман бозор харидам чорнихо даёфтем чун куҷо нет так салқини куфтем байдам ҷа омадем фаромарз ҷоя чандум рӯз дар қишлоқай сари занг биё мактаб мега рӯзи якшанбе қад фарух меом ҷо хона шудем се моҳа оли нискора рӯз не оли бисёр вақтай дар хӯра се моҳа да инҷа ки ҷои биромадем ай мусука плашадка домои нав ҳоли ям мо
Шараф мега смотри, тут богатый район. Шараф вам мефамда богатый район. Да, круто. А? ما вообще خیلی پول ماشینی خیلی ندارم даже интересоваться نمیکنم подписчикам میدونیم من کجا اومدم ما باید از یک ویدیو مارژنی میخریدیم ایده به واسه میرفتیم که پیش ایده подписчикам نایسته خصوصیت یا چیزی بریده بود نمیدونم کاش خانه ما میبه ایده گفتم نصیب دیم روز ایتشید گفتم ایود مامور اومده بود Айам же гзаште сам ки нафса па хосият аз лахкат сами фартом био вақт мида кҷо боша хонаш монда худи иҷаира ваъда додам ҳамин лахкат санами фарта 2 минут вақт айам ҷое ки маим баъд ма ая гуфтум вақт ма амҷа 2 минут рафта скриншота роиш кардум ана ба омадам дами 3 минут растам дар пешхона гуфтум оли мега ки яминда омад ман гуфтум ки хушбахтона ма ҳамин наздикии худ давдам хавази гуфт ма мефуром короче меҳмонӣ подписчик даем тамошобинои намада меҳмонӣ подписчикам нигоҳ кунед ташкили ҳамқа хонаш салқин дай хона ки овози ҳеч кам нест аҷахташ тоқа зиндагӣ мекунад хас шавҳараш ти хичат хонаш салқин намегӯ ки ҳам хона и дагон кас омадай наомадай слиди нест тамошобино район шонам ха ти хибдай омадастем шараф хеле мегай богатый район нерасигаласана чума мегу машинора бимегам видео кардам уҷоша амҷад ози 20 минут мешинем ба мерем тамошобино дальши бор тамошо кунем ози даёд мон омад гап задем мегу мо куҷо шинос шидагем мега ай конкурс ма бояд сатс мегзаронам пул мексери ҳастам кам даёдам аст ки кадомида гузарондум сатсимо фоиз гирифта 99 сум гузаштаги ай ҳамуҷа мо шинос шидагем ами конкурси охирона ам ясмара ки битим агарам нав я ясма дод наваш карда тангем бит чи будаму такси галтонда шараф дорем 2 сум дига дорем тамом қарз ба қиёмат намона ид ма авқот бояд бихарам барои пишак да ҳамин рӯзи ид шараф чӣ харидай мороженое киткат سلام سلام هزار علیک من اینجا گونمه düştü. هو به من عروس ویدیو کنم آخه من ویدیو میکنم میتونم تو داتا زیخشنه اوجا درسته او هموس کجا سمیریم خونه عروس میریم چون بیو هموسو بیو هموسو وای بکنه سیونکا کنم توی زو پوچوش سیونکا نه نمی اینجا میکنی با من بود گیرم نه بکر با من میگیرم اگراتو پیر شدگی یا اینا پیشکو اینا رو بینه چه شد اینجا اومده میگرده اینه گو ایولی هم رامش که دوسته همسویه ما این همسویه شیرفروشا میدونه خونه شیرفروشا که همتری شیرفروشا که ما باگاتی هم باگاتی شیرفروشا که اصر بیستیانک خیلی لوکس و اوغیل دارم لوکس و اوغیل در اوغیل اینا چیرک نیست تماشا بینه اینا نمی اوغیل ده تازگی شبینه او شوالا بینیم دیدین تا گوسالا دارم برای می بیزنس شیر در اوجه من شهر اومدم با یه گشتم با پیشی اومدم خیلی چی شیر فروشک او حال ویدیو سیم کم میکنن سلام هزار علیک کی گفت که سلام هی سلام سلام هزار علیک چرا؟ چومینن میپوشونن تخت چه؟ شو کنم تخت سا؟
Ты это делаешь.